салом бинандагони азиз, барномаи Ахбори Озодӣ бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон тақдиматон мешавад. Ман Шалои Гулхоҷа бо шумо ҳастам. Нахуст ба сархати мавзӯи имрӯз 29 март таваҷҷӯҳ намоед. мулоқоти ҳайатҳои Тоҷикистон ва Афғонистон дар Душанбе бо имзои чанд санади ҳамкорӣ ба поён расид. Эмомалии Раҳмон бо Ашраф Ғанӣ асосан таъмини амният дар Афғонистонро баҳс карданд. сулҳу суботи комили пойдори Афғонистон ин сулҳу тинҷии оромии ваҳдати миллии Тоҷикистон аст. дар ҳоле ки як рӯҳонии шинохтаи тоҷик низ аз шаҳрвандии Русия маҳрум ва ба Тоҷикистон фиристода шудааст, писари Иззат Амон мегӯяд то ҳанӯз дар бораи макони буду боши падараш хабар надоранд. то ҳозира кӯшиш карда истодаем ки дар куҷо будани ҳамин падарамро пайдо кунем. ва мансабдори пешини бозрасии давлатӣ автомобилӣ дар вилояти Суғдро барои садамаи марговар 4 сол зиндонӣ карданд. имрӯз дар Душанбе мулоқоти президенти Тоҷикистон Эмомалии Раҳмон бо раиси ҷумҳурии Афғонистон Ашраф Ғанӣ баргузор шуд. Ашраф Ғанӣ субҳи 29 март дар раъси як ҳайати баландпоя барои ширкат дар 9-умин конфронси вазирони қалби Осиё раванди Истанбул ба Тоҷикистон омад. ин ҳамоиш фардо дар Душанбе доир мешавад, аммо имрӯз раҳбарони Тоҷикистону Афғонистон атрофи кадом масъалаҳо суҳбат карданд, дар гузориши ба Радиои Суфӣ мебинем. яке аз мавзӯъҳои аслии мулоқоти Эмомалии Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон бо Ашраф Ғанӣ, раиси ҷумҳурии Афғонистон, таъмини амният ва роҳҳои ба даст овардани сулҳ дар Афғонистон буд. ҷонибҳо зикр карданд, ки ноамнӣ дар Афғонистон таҳдиде барои кишварҳои минтақа, хусусан кишвари ҳаммарзи Тоҷикистон аст. шабу рӯз дар паҳлӯи мардуми Афғонистон аст. сулҳу суботи комили пойдори Афғонистон ин сулҳу тинҷии оромии ваҳдати миллии Тоҷикистон аст. барои кули минтақаи Осиёи марказӣ мо ҳар чӣ ки аз дастамон биёяд мо кӯмак мерасонем, дастгирӣ мекунем ва кӯшиш мекунем ки агар зӯрамон нарасад кӯмак карданда, зиёнамон нарасад. мулоқоти Ашраф Ғанӣ бо президенти Тоҷикистон Эмомалии Раҳмон рӯзи 29 март дар Душанбе баргузор шуд. дар суҳбатҳои расмӣ барои матбуот ду тараф аз ҳамкории хуб гуфтанд ва барои рушди равобит ибрози умед карданд. як баҳси муштарак байни 5 кишвари Осиёи марказӣ Афғонистон, Покистон ва Ҳинд зарур аст то мо битонем заминаи проҷаи бузурга фароҳам кунем ва дар ин бахш хосатан хати оҳан, файбер оптик, шабакаи файбернурӣ ва интиқоли барқ ба миқёси бисёр бузург зарури аст. бандироғуна бартон табрик мегӯем. раиси ҷумҳурии Афғонистон гуфт: мо аз тарҳи каса ҳазор ҳимоят мекунем. хоҳони ҳарчи зудтар сохтани роҳи оҳан ҳастем ва барои кӯмаки Тоҷикистон ба таҳсили ҷавонони Афғонистон сипос мегӯем. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар навбати худ аз тасмими сохтани пули ҳафтум байни ду кишвар ва сохтмони хатҳои баландшиддати 500 киловаттии интиқоли барқ аз Роғун ба шаҳри пули хумрии Афғонистон хабар дод. дар интиҳои мулоқоти ҳайатҳои Тоҷикистону Афғонистон 5 санади ҳамкорӣ дар бахшҳои сиёсат, амният, иқтисод, тиҷорат, энергетика, фарҳанг ва нақлиёту транзит ба таслиб расид. танҳо дар як ҳафтаи гузашта шаҳрвандии 2 нафари шинохта дар Русия бекор ва ба Тоҷикистон ихроҷ шуданд. яке аз онҳо Иззат Амон, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон ва дигари Сайиднуриддин Розиқов, як рӯҳонии тоҷик мебошад. ба қазияи рӯҳонӣ каме дертар бармегардем, вале ҳоло дар бораи Иззат Амон мегӯем, ки ба қавли вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон баъди ихроҷаш аз Русия дар Душанбе боздошт шудааст. писари Иззат Амон дар суҳбат бо Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло гуфт, ки аз боздошти падараш аз расонаҳо огоҳ шуда то кунун ӯро дар Душанбе надидааст. нафаҳмидем ки мақсади аслии ҳамино чӣ аст. наздикони Иззат Амон, як ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русия, бо гузашти 3 рӯз аз боздошташ дар Душанбе натавонистанд бо ӯ мулоқот кунанд. онҳо мегӯянд феълан намедонанд, ки вай дар куҷо нигаҳдорӣ мешавад. хеле якбора аз Душанбе пайдо шуд ва дар сомонаи вазораткорҳои дохилӣ хабар пайдо шуд, ки боздошт шудааст бо ҷурми қаллобӣ бо ким кадом 40,000 рубл, ки уна аз куҷо дастрас кардан, чӣ хел қабидан ҳеҷ кас дарак надорад. Аммо
каҳозеро кӯшиш карда истодаем ки дар куҷо будани ами падарамро пайдо кунем, буданашро аниқ кунем ки не дар куҷо аст. Ягон мақомот ина мақсад ба мо аниқу дақиқ намеган ки дар куҷо қарор дорад. Мо кӯшиш. писари ӯ таъкид намуд ки парвандаи падараш асос надорад ва ҳоло талош доранд адвокат гирифта аз ҳуқуқҳои ӯ дифоъ кунанд. адвокатҳои русӣ ба судҳои байналмилалӣ муроҷиат кардастем ва дар Тоҷикистон ҳам айни ҳол адвокат гирифтанӣ ҳастем. Иншоалло ки мерем бо адвокат дигар адвокат ки қабул кард аз қафои кор. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 27 март хабар дод ки бо сабаби риоя накардани қоидаҳои будубош ва бо роҳҳои ғайриқонунӣ соҳиб шудан ба шаҳрвандии Русия бо қарори додгоҳи ноҳияи Твер Иззат Амон аз ин кишвар ронда шуд. ба иттилои вазорат ӯ ба қаллобӣ гумонбар мешавад ва дар боздошт қарор дорад. дар вазорати умури дохилии Тоҷикистон касе ҳозир нашуд дар бораи қазияи Иззат Амон суҳбат кунад. тамосҳои ба такрори мо бо мақомоти додистонии кишвар низ бенатиҷа боқӣ монд. феълан маълум нест ки Иззат Амон дар куҷо нигаҳдорӣ мешавад. Иззат Амон яке аз ҳомиёни ҳуқуқи шинохтаи тоҷик ва раиси маркази тоҷикон дар Москав пайваста сиёсатҳои ҳукумати Тоҷикистонро танқид мекард. ҷонибдоронаш рӯзи 25 март аз нопадид шудани ӯ хабар доданд. дар як навори аз қабл сабт шуда Иззат Амон иддао кардааст ки таҳти таъқиб қарор дошт ва дар сурати боздошт ӯро бо фармоиши мақомоти Тоҷикистон ба Душанбе мефиристанд. вазорати умури дохилӣ рӯзи 26 март бо нашри як баёния Иззат Амонро ба қаллобӣ муттаҳам кард. тавре ваъда додем ҳоло рӯ меорем ба қазияи рӯҳонии тоҷик ки шаҳрвандии русӣ ӯ бекор ва рӯзи 24 март аз шаҳри режи вилояти Свердлов ба Тоҷикистон истирдод шудааст. ин рӯҳонии 60-сола ки дар миёни муҳоҷирон бо исми эшони Сайиднуриддин шинохта мешавад дар Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ҷараёни мамнӯи салафия гумонбар аст. Муҳаммад Розиқов писари ин мард рӯзи 29 март дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт ҳафтаи гузашта аз Русия ӯ нопадид гашт ва 2 рӯз баъд дар Тоҷикистон пайдо шуд. ҳамкорам Мирзонабии Холиқзод ин масъаларо дунбол дошт ва ҳоло бо мо дар студия аст. дуруд бар шумо. хуб, ин рӯҳонии тоҷик чӣ гуна ба Тоҷикистон супорида шудааст? бибинед шало пайвандонаш мегӯянд чанд рӯз қабл аз нопадидшавиаш дар додгоҳи ноҳияи Реж баҳси дубора ба даст овардани шаҳрвандии Русияро дошт. ба гуфтаи онҳо Сайиднуриддин Розиқов дар ин баҳси додгоҳӣ ғолиб омад ва пас аз 7 рӯз мебоист шиносномаашро ба даст мегирифт. вале чанд рӯз қабл аз ин шахси ношиносе ки худро корманди ҳукумати ноҳия муаррифӣ намуда хостааст бо ӯ дар бори девори манзили зисташ ки гӯё аз хатти лозима бирун рафтааст суҳбат кунад. ба қавли писараш вақте падараш либосашро пӯшида гуфт ки бояд ба маъмурияти ноҳия равад, ӯ аз хона мебарад ва дигар бо ҳамин нопадид мешавад ва пас аз 2 рӯз дар Тоҷикистон аз худ дарак медиҳад. маълумоти бештаре то ҳол дар даст нест. парвандаи ин рӯҳониро Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон таҳқиқ дорад. ин ниҳод то ҳанӯз ҳеҷ тафсилоте дар бораи иттиҳоми ин рӯҳонӣ чизе нашр накардааст. як манбаъ аз вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ба Радиои Озодӣ гуфт ки истирдоди ӯ воқеан амалӣ шудааст, вале то ҳоли ҳозир дар дасти онҳо қарор надорад. эшони Сайиднуриддин рӯҳонии шинохта дар миёни муҳоҷирони тоҷик дар вилояти Свердлови Русия ки 23 сол дар ин кишвар кору зиндагӣ доштааст, ба гуфтаи пайвандонаш бо баҳонаи нокомил будани санадҳо ӯро аз шаҳрвандӣ маҳрум карданд. ҳоло маълум аст ки эшони Сайиднуриддин дар куҷо аст, дар озодӣ ва ё дар боздошт? бибинед фарзандаш Муҳаммад Розиқов мегӯяд падараш аз рақаме ки аз Душанбе бо ӯ тамос гирифта гуфтааст ки феълан дар озодӣ қарор дорад ва мақомот аз ӯ дар бораи иртибот бо равияҳои мамнӯъ аз ҷумла салафӣ ва наворҳои видеои суҳбатҳои ӯ дар масҷид дар Русия пурсиданд. таври писараш мегӯяд ки аз наздикони ӯ барои қатъи парванда нисбат ба падараш 1 миллион рубли русия ё баробар ба $11,000 пурсидан ё талаб карданд, вале ҳанӯз мақомот онро тасдиқ ва ё рад накарданд. мақомоти тоҷик ангезаи сиёсӣ доштани ин боздоштҳоро рад мекунанд. як муҳоҷири тоҷики сокини вилояти Свердлов ки аз наздик бо Сайиднуриддин Розиқов ошноӣ доштааст, ба Радиои Озодӣ гуфт ӯ аз соли 2015 дар як масҷиди хурд имоматӣ медошт, вале чанде пеш бо далели фаъолияти ғайриқонунӣ масҷидашро мақомоти вилояти Свердлов бастанд. дар як навори видеоӣ ки тарафдоронаш ба Радиои Озодӣ фиристоданд дида мешавад ки ӯ аз менбари масҷид ба ҷавонон насиҳат дорад. наздикони эшони Сайиднуриддин ҳам мегӯянд
او به هیچ سازمان حزب رابطه نداشت و از صحبت در موضوع سیاسی پرهیز میکرده است. تشکر برای صحبت. من تنها اضافه میکنم که سیدنوریددین روزیقов زاده نویه نورآباد سابق کمسمال‌آباد بوده. از سال 1998 به این طرف با فرزندان و نبیرگانش در روسیه زندگی میکرد. پیوندانش میگویند روی زندگی پدرش از حساب تجارت لباس بود و هیچ وقت از حساب امامتی زندگی نکرده است. میرویم به شمال تاجیکستان. بهرام عظمتов کارمند پیشین ریاست بازرسی دولتی اتومبیلی در ولایت سوغد را با گناه صدمه مرگ‌آور به 4 سال زندان محکوم کردند. در این باره حکم دادگاه ناحیه سینای شهر دوشنبه صادر شد. نظری محکوم شده یا پیوندان او در رابطه به حکم دادگاه معلوم نیست. قبلا بعضی افراد نزدیک به بهرام عظمتов ادعا داشتند که در زمان حادثه او سری چنبرک ماشین نبود. ادامه در گزارش فرزان محمدی. بنا بر حکم دادگاه ناحیه سینای شهر دوشنبه، بهرام عظمتov مسئول بخش تقسیم رقم‌های دولتی برای واسطه‌های نقلیات در ولایت سوغد با 2 ماده قانون جزا، ویران کردن قاعده حرکت راه و استفاده نقلیات در حالت مستی و از بی احتیاطی در خطر مانندن و باعث مرگ جبریده شدن گناهکار دانسته شد. واکنش او نزدیکان یا وکیل دفاعش دسترس نشده است. این مسئله نیز ناروشن است که آیا واقعاً او پس فرمان ماشین بود یا برادرش. بهرام عظمتov اولی ماه اکتبر سال گذشته در شهر خوجند قاعده‌های حرکت نقلیات را پایمال کرده به صدمه باعث گشت که سبب مرگ یک کارمند پلیس و مجروح شدن 2 نفر دیگر شد. بنا بر حکم این شخص پس از ادای مهلت حبس تا 3 سال نمیتواند به کار در کارخانه‌های دولتی راه داده شود. بهرام عظمتov 34 ساله یکی از کارمندان بلندمقام در مقامات بازرسی دولتی اتومبیلی ولایت سوغد بود. با اشتراک وی شب 3 اکتبر همین جا در روی پل اسماعیل سامانی یا معروف به پل کهنه شهر خوجند صدمه رخ داده بود که در پی این حادثه اکبر غفارزاده 32 ساله مفتش شعبه وزارت کارهای داخلی شهر خوجند جان باخته. 2 راننده دیگر با نامهای جهانگیر فیض‌الله‌اف و دلیر محمودوف ساکنان شهر خوجند زخمی شده بودند. اکبر شریفی سخنگوی ریاست کارهای داخلی ولایت سوغد بعد از 2 روزی حادثه به رادیو آزادی گفته بود که بهرام عظمتov با ماشین جیپ مرسدس بنز جی ال به سمت مقابل برآمده و ماشین اکبر غفارزاده برخورده است. در این حادثه به اطلاع رسمی باز 2 ماشین مرسدس بنز و یک خودروی دمغه نکسیا ضرر دیدند. در همین حال جبریدگان و نزدیکان آنها راضی نشدند با خبرنگاران صحبت کنند و معلوم نیست که ضرری رسانیده شده جبران شده است یا نه. قبلا چند از رسانه‌های مستقل با تکیه به منابع خود در مقامات قدرتی درباره بازداشت شدن رستم خوجه عظمتov 23 ساله برادر بهرام عظمتov اطلاع داده بودند که گویا در شب حادثه ماشین مرسدس بنز جی ال تحت اداره او قرار داشته است. صدمه‌های نقلیاتی در راه‌های تاجیکستان به خصوص با اشتراک مقامداران یا فرزندان آنها همیشه پرسر و صدا هستند. در میان معمول‌ترین قانون‌شکنی‌ها حرکت با سرعت بلند، رعایت نشدن قاعده‌های رانندگی، مستی و نداشتن حجت رانندگی نامبر می‌شوند. سال گذشته بر اثر 1109 صدمه نقلیاتی 376 شهروند به هلاکت رسیده و 1266 نفر جراحت‌های جسمانی برداشتند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند. بینندگان عزیز، وقتی برنامه اخباری آزادی اینجا به پایان میرسد. تشکر از یکایک شما که تا این لحظه ها با ما بودید. خبر و گزارش های دیگر را چون همیشه شما میتوانید در سامانه رادیو آزادی زیر نشانی www.azodi.org بخونید و البته نوارها را در آزادی ویدیو کانال ما در یوتیوب تماشا کنید. ما فردا شما را منتظر خواهیم بود. خدا نگهدارت.